моддаи оддии родий як металли сахти гузаранда ва вазни нигаронбаҳои ранги нуқрасафед буда ба гурӯҳи металлҳои платинадор дохил мешавад. конфигуратсияи пурраи электронии атоми родий дорои қабатҳои махсус буда аз намакҳо бо роҳи редуксия ба даст оварда мешавад. родиум металлӣ аз ҷиҳати кимиёвӣ пок, сахт ва мисли нуқра хокистарӣ аст. ин элемент дорои қобилияти баланди инъикоси нурҳои электромагнитии қисми намоёни спектр буда онро барои истеҳсоли оинаҳо васеъ истифода мебаранд. хокаи заррачаҳои родии хурд ба ранги сиёҳ шабоҳат дорад ва онро родии сиёҳ меноманд. ин шакл бо роҳи кам кардани намакҳо бо гидразин ки як моддаи ғайриорганикии беранги ниҳоят заҳрнок ва моеъи хеле гикроскопӣ дорои бӯи нохуш аст, аз формалин ё формати аммоний ба даст меояд. родиуми сиёҳ аз ҷиҳати хосиятҳо ба платинаи сиёҳ монанд аст ва он дорои хосиятҳои каталитикии қавӣ буда қодир аст гидрогенро фаъол созад. родий ин металл ба ҳисоб меравад. элементе мебошад ки металли сахт аст, душворгудоз аст, рангаш хокистарӣ нуқрагун аст ва вобаста аст ки онро бо кадом элементҳо барқарор мекунанд. масалан агар ҳамин родиро дар асоси рӯҳ агар барқарор кунанд аз таркиби маҳлуле ки ҳосил мешаваду дар охирон ба рӯҳ барқарор мекунанд, рангаш албатта хокистарӣ нуқрагун мешавад ва вақте ки дигар моддаҳоро истифода карда агар инро ҳосил кунанд, метавонад ки рангаш чун хокистарӣ нуқрамонанд бошад ва дар баъзе ҳолатҳо сурх низ шуда метавонад. ҳарорати гудозиши ин элемент бениҳоят баланд мебошад, яъне 1963 градус селсияро ташкил медиҳад. ҳарорати ҷӯшишаш бошад 3727 градус селсияро ташкил медиҳад. родиум бештар дар катализаторҳо мавриди истифода қарор дорад. ин элемент бештар дар филтрҳо, яъне поккунакҳои каталикии нейтрализаторҳои газҳои ихроҷи автомобил васеъ истифода мешавад. родиум ҳамчун катализатор дар реаксияҳои гуногун, масалан дар раванди табдили спирти метил ба кислотаи сирко ки барои истеҳсоли маводи кимиёвӣ ва саноатӣ муҳим аст, нақши беандоза дорад. инчунин хӯлаи родий бо платина як катализатори хеле муассир дар маводҳои сохтмонӣ, аз ҷумла истеҳсоли маснуоти шишагӣ, яъне истеҳсоли штампҳо, барои кашидани нахҳои шишагӣ ҳамчун экранҳои блури моеъ истифода мешавад. аз ҳисоби афзоиши истеҳсоли дастгоҳҳои моеъи кристаллӣ, истеъмоли родий бо суръат меафзояд. инчунин ин металл барои тайёр кардани оинаҳо, барои системаҳои лазерҳои пуриқтидор ки ба гармии шадид тобовар мебошанд, мавриди истифода қарор дорад. тиглҳои хӯлаи платина ва родиум ки зарфҳои махсуси лабораторӣ аст, дар таҳқиқоти лабораторӣ ва барои парвариши баъзе сангҳои қиматбаҳо ва кристаллҳои электрооптикӣ истифода мешаванд. хӯлаҳои родий ва иридиумро бештар барои ҳароратсанҷҳои устувор то ҳарорати баланди 2200 дараҷаи селсия истифода мебаранд. ба ғайр аз ин бояд қайд кунам ки гарчанде ки ин металл дар табиат инқадар ба таври васеъ паҳн нашудааст, яъне камёб ба ҳисоб меравад, новобаста аз ҳамин олимон маълум карданд ки хосиятҳои баланди устуворӣ коррозионӣ дорад. бинобар ин мавриди васеъи истифодабарӣ роди қарор дорад. масалан онро дар мошинасозӣ, ҳамчун катализатор барои истеҳсоли спирти метил, кислотаи сирко, масалан хӯлаи родий платинаро ҳамчун катализатор низ истифода мебаранд, ба ғайр аз оне ки худи родиро истифода мебаранд, инчунин аз хӯлаи он истифода мебаранд ва дар аснои ҳамин дар вақти ҳосил кардани кислотаи нитрат аз аммиак ва оксигени ҳаво онро истифода мебаранд. ба ғайр аз ин дар соҳаи шишабарорӣ онро истифода мекунанд. родий аз ҳамин родий тигелҳо тайёр мекунанд
ки асалан аз хулаҳои платина ва роди сохта шуданд. ба ғайр аз ин анами роди металлӣ барои истеҳсоли оинаҳо истифода бурда мешавад. маҳз оинаҳое ки рангҳои зебо доранд, махсусан дар тайёр кардани оинаҳои мошинаҳо. ба ғайр аз ин декоративӣ маҳсулотҳоро ки дар асоси шишаҳо тайёр карда мешавад, пас аз ҳамино истифода мебаранд, аз ҳамин хула истифода мебаранд. Инчунин барои истеҳсоли торҳои дифраксионӣ спектрометрҳо, инчунин аз онҳо дастгоҳҳо барои таҳлили моддаҳои масалан барои таҳлил кардани моддаҳои химиявӣ дастгоҳҳои даркор мешаванд ки онҳо бояд дар асоси маводҳои душворгудо сохта шуда бошад. маҳз дар ҳамин вақтам аз роди истифода мекунанд. инчунин аз ҳамин роди термопараҳо тайёр мекунанд ки инам дар асоси хулаи ҳамин платина роди тайёр карда мешавад. дар таркиби ҳамин хула 40% ириди истифода бурда мешавад. баъд ириди ҳамроҳи роди бо ириди ҳам мавҷуд мебошад ки дар ҳамин хула аслан миқдори роди 40%-ро ташкил мекунад, аз ҳисоби ириди бошад 60%-ро ташкил медиҳад. махсус чунин хулаи родиро ки бо ириди ҳаст барои тайёр кардани маводҳои ченкунанда ки онҳо ҳароратҳои то 2200 градуси Цельсияро дар бар мегиранд, дар ҳамин гуна маводҳо, яъне маводҳои ченкунӣ дар аснои ҳамин хулаи роди ва ириди тайёр карда мешавад. ин элемент аз сабаби муқовимати баланд доштанаш бештар барои эрозияи барқ ҳамчун маводи тамосдиҳанда истифода мегардад. барои ба даст овардани плёнкаи рӯизаминии ин элементро ҳамчун маводи муҳофизаткунанда ва ба зангзанӣ тобовар барои нигоҳ доштани молҳои дар саноат истифодашаванда истифода мебаранд. инчунин аз ҳисоби ҳамин хула шамъҳои шароравӣ тайёр карда мешавад. ва ба ғайр аз ин аз хулаҳои ҳамин роди ҳамчун маводҳо барои масалан маводҳои барои тамос гирифтан, масалан хусусан мана бинед имрӯз аз дар телефонҳои дастӣ бештар аз ҳамин истифода мекунанд, аз ҳамин хула. ғайр аз ин оксидшавӣ надорад дар шароити муқаррарӣ, бинобар ин дар соҳаи заргарӣ бештар аз ҳамин металл истифода мебаранд, хусусан дар вақти тайёр кардани маводҳои нуқрагин, заргарии нуқрагин махсус бо ҳамин металл рӯпӯш карда мешавад. дар баъзе ҳолатҳо ҳаст ки нуқра метавонад аз ҳисоби намакҳое ки масалан дар қатори электрохимиявӣ шиддати металлҳо пеш аз ҳамин роди ҷойгир мебошад, метавонад ки аз ҳисоби ҳамон рӯпӯш карда шавад ва рангашро тағйир диҳад. масалан сиёҳтоб мегардад ё ки сабзтоб мегардад, масалан агар намакҳои мис дар он хулаҳо бошад. бинобар ин барое ки ҳамин ҳолат ҳамин ба вуҷуд наояд, аз ҳамин хулаҳои ё хусусан аз худи роди истифода мекунанд ва маводҳои заргариро бо роди рӯпӯш мекунанд. инчунин ин чӣ хеле ки пешам гуфтем, ранги худи роди тоза масалан хосияти ранги хокистарии нуқрагунро дорад ва ҳатто ҷило ҳам медиҳад. бинобар ин онро сиркони якҷоя карда низ дар ҳамин соҳа истифода мебаранд. дар соли 2009 дар яке аз соҳаҳои сикказанӣ тангаҳо дар Иёлоти Муттаҳидаи Америка бори аввал аз роди истифода карда тангаҳо, яъне хулаҳои родиро истифода карда тангаҳо бароварданд ки ин тангаҳо дар иқтисодиёт истифода нашуд, барои муомилот истифода бурда нашуд, балки онро ҳамчун барои санҷиш тайёр кардан ва мавриди истифода қарор имрӯз дода намешавад. дар соли 2014 бонки миллии Руанда як тангаи 10 франки Руандаро аз роди сохта ба сифати воситаи пардохт баровард ки имрӯз ин низ истифода бурда намешавад. сабаб дар чи аст? масалан ҳамин таҳқиқоте ки бурда шуд
бисёр як тангаҳое баромад ки онҳо устувор буданд, метавонистанд ки маврид истифода қарор гиранд. Аммо сабаби истифода накарданаш дар он буд ки роди худ элементи камёб баъд истеҳсолоти роди ба яъне фоидае ки аз ҳисоби ҳамин тангаҳо ба даст оварда мешавад, ҳамин сарфаи родиро пӯшонда натавонист. Бинобар ин дар айни ҳол чунин тангаҳо мавҷуд нест ва ҳатто истеҳсолам карда намешаванд. аз сабаби дурахши сафед доштанаш ин металлро дар муҳит бо алмос, сиркони, кӯби ва сангҳои қиматбаҳо барои зару зеварҳо, аз ҷумла барои рӯпӯш намудани молҳои нуқрагин ва тиллои сафед истифода мебаранд. бештар родиро чӣ хел ки пешам гуфтем дар соҳаи заргарӣ истифода мекунанд, маҳз барои тайёр кардани ангуштариҳо истифода мебаранд ки дар асоси нуқра ва инчунин тилло сохта шудаанд. Яъне хулаҳои нуқра ва тилло мебошад, бештар дар тайёр кардани ангуштариҳо истифода бурда мешавад. Дар соҳаи технологияи ҳастаӣ яъне ядроӣ низ роди васеъ истифода бурда мешавад. Аслан онро дар вақти тайёр кардани реакторҳои ядроӣ истифода мебаранд, маҳз барои чен кардани ҷараёни нейтронӣ, яъне датчикҳои родиро ҳамчун барои мустаҳкам кардани ҳамин барқ истифода мебаранд. изотопҳо навъҳои атомҳои як элемент буда, дар он шумораи протонҳо баробар, вале шумораи нейтронҳо бошанд гуногунанд. Родии дар табиат комилан аз як изотопи устувори родии 103 иборат аст. аз ин рӯ родии як унсури изотопии пок аст, зеро шакли табиии он аз дигар изотопҳо иборат наёфтааст. ҳарчанд дар табиат як изотопи устувори родии 103 мавҷуд бошад ҳам, олимон чанд изотопи радиоактивии дигари онро дар шакли изотопи родии 101, родии 102, родии 102М, родии 99 дар шароити лабораторӣ омӯхтаанд ки ними умри онҳо рӯз ва солҳои зиёдро дар бар мегиранд. ин изотопҳои радиоактивии родӣ дар таҳқиқоти илмӣ, тиб ва физикаи ҳастаӣ бештар истифода мешавад. масалан, баъзе изотопҳо метавонанд барои пайгирии реаксияҳои ҳастаӣ ва истифода дар таҷҳизоти тиббӣ муфид бошанд. изотопи родии 102 дорои як изомери ҳастаӣ мебошад ки нисбат ба шакли оддии худ энергияи бештар дорад ва давраи нимкоҳиши он ба 3,1742 сол баробар аст ва метавонад барои таҳқиқоти физикаи ҳастаӣ мавриди истифода бошад. худи ҳамин роди дар шакли маъдани алоҳида мавҷуд нест, яъне маъданҳои алоҳидаи худро надорад. ин элемент дар таркиби аслан маъданҳое ки платина дорад, баъд паллади дорад, бештар дар таркиби ҳаминҳо вомехӯрад. дар табиат 4 нави изотопи ҳамин элемент маълум карда шудааст. ин дар массаҳои 101, 102, 102М ва 99. аслан даври нимтақсимшавии ин элемент хело кӯтоҳ аст. аз ҳама зиёди он ин 3 солу 3 моҳро дар бар мегирад даври мавҷудияти ҳамин элемент, яъне даври нимтақсимшавиаш. роди 102 бошад 207 рӯзро дар бар мегирад, 102М бошад ин 2 солу 9 моҳро дар бар мегирад ва роди ки дар массаи 99 аст ҳамагӣ 16 рӯзу 1 соатро дар бар мегирад. роди ки ҳосил шудааст аслан дар қишри замин хело пешакиам ки гуфтем кам мавҷуд мебошад, ҳамагӣ 1 зарби 10 дараҷаи -7 фоизро ташкил медиҳад. аммо дар таркиби маъданҳои тиллодор мавҷуд аз ҳама зиёд дар Мексика ҳамин маъдан мавҷуд мебошад, 43% ташкил медиҳад. баъдан дар як маъдане ки осми ва ириди дорад дар таркибаш, дар ҳамин ҷо ҳам роди мавҷуд мебошад, дар таркиби ҳамин 3% ташкил медиҳад.
баъд яке аз маъданҳое ки бисёр маъмул мебошад аллакай маҳз аз ҳамин маъдан родиро низ ҳосил мекунанд дар баробари масалан платина, тилло ва дигар металлҳои нодир ва қиматбаҳо. ин маъдан невианскит ном дорад ва аслан дар ҳамин маъдан миқдори роди низ зиёдтар мебошад. 11-13% ҳамагӣ дар таркиби ҳамин маъдан роди ташкил мекунанд. аз рӯи нишондодҳои илми химия мушоҳида шудааст ки роди як унсури беназири химиявӣ ва металли беҳамтои қиматбаҳо мебошад. талабот ба ашёи хоми ин элемент сол то сол меафзояд. соҳаи асосие ки дар он родиум истифода мешавад саноати автомобилсозӣ мебошад. қариб 98% ашёи хом барои истеҳсоли катализаторҳо ҳамчун поккунандаи ҳар гуна газҳо истифода мегардад. маҳз ин элемент аст ки табиатан ҳамчун катализатор қодир аст ки ба таҷзияи партовҳои сӯзишворӣ мусоидат кунад. инчунин дар реакторҳои атомӣ детекторҳои роди мавриди истифода қарор дорад. ин элемент бо роҳҳои гуногун истихроҷ карда мешавад. усуле мавҷуд аст ки он бо ёрии маҳлул бо нитрити натрий ба даст оварда мешавад. платинаи худрӯй чхеле ки пешам гуфтем аслан худи ҳамин родиро аз маъданҳои бештар платинадор, тиллодор, симобдор ки умуман дар маҷмӯъ ҳамин маъдани платинадор ба ҳисоб меравад родиро аз амон ҳосил мекунанд. дар табиат ба ғайр аз оне ки платина маъданои худашро дорад ба ғайр аз ин худрӯй низ буда метавонад. дар вақти коркарди анами платинаи худрӯй вақте ки аз табиат дастрас мекунанду коркард мекунанд платинаи тозаро ба даст барои овардан кор мебаранд. аз ҳамин низ истифода карда аз ҳам маводҳо истифода карда ҳатто родиро аз ҳамон ҳосил мекунанд. масалан ҳамон пеш аз ҳама платинае ки худрӯй мегиранд онро дар шароби шоҳ ҳал мекунанд албатта ҳароратро баланд карда баъд дар маҳлул вақте ки ҳал мекунанд дар маҳлул анамин металлҳои осми, ириди, кварц боқӣ мемонад. баъдан вақте ки ба он маҳлули амякро таъсир мекунанд чунин модда ҳосил мешавад. баъд моддаи ҳосилшударо ки дар таркиби ана ҳамин моддаи ҳосилшуда ҳамагӣ 6% роди низ боқӣ мемонад. платинаро ҷудо карда мегиранд ва дар ҳамон маҳлули боқимонда роди, рутени боз мушаххас карда шудааст ки ҳамино паллади низ мавҷуд мебошад. иноам тоза карда агар гиранд баъдан ҳамон маҳлулро боз бо нитрити натри илова мекунанд ба реаксия мебаранд ва дар натиҷа роди дар шакли анами пайвасти комплексӣ яъне гексанитриту паллади натри ҳосил мешавад ва баъдан анами ба ҳамин маҳлул хлориди амониро таъсир мекунанд ва дар натиҷаи хунук кардани анаҳамин маҳлул роди дар шакли пайвасти аслан гексанитриту паллади роди натри амони ҳосил мешавад ва баъдан анаҳамин пайвастро гирифта ба он хлориди амониро аз нав боз таъсир мекунанд илова мекунанд ва дар вақте ки илова мекунанд таъшини ҳосилшударо ба кислотаи хлориди консентронида боз коркард мекунанд ва дар ҳарорати баланд баъде ки коркард шуд ба он гидрогенро таъсир карда бо ин роҳ ҳам родиро ба даст меоранд. бо назардошти энергияи атомӣ ҳаҷми истеҳсоли родии реакторӣ назар ба истеҳсоли родии холис якчанд баробар зиёд ба даст меояд. аз рӯи мушоҳидаҳо аз сабаби заҳрнок буданаш родий дар ҳаёти ҳаррӯза хеле кам омӯхта шудааст. пайвастагиҳои ин элемент ҳангоми ба пӯст ворид шудан доғҳои шадидро ба вуҷуд меоранд. аз ин сабаб ҳангоми истифода намудан аз элементи мазкур бояд худдорӣ кард. чунин ёдовар мешавем ки дар рафти кор бо ин элемент аз либосҳои махсуси лабораторӣ аз қабили дастпӯшакҳо, пойафзолҳо ва ниқобҳои махсуси пешгирикунанда аз моддаҳои химиявӣ истифода намудан лозим аст.